Салому алейкум бинандаҳои азизу арҷуманд, мутаваҷҷеҳ бошед ба барномаи тиловати ахбор ки аз студияи марказии телевизиони Тоҷикистон манзуратон мегардад. иқдомҳои бузурги башардӯстона ва ташаббусҳои беназири хайрхоҳонаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ин навбат дар шакли кӯмак барои тамоми шаҳру ноҳияҳои вилояти Соғд амалӣ гардид. Дар 140 мошини таъиноти боркаши субҳи 16 май аз пойтахти мамлакат шаҳри Душанбе ба шаҳру ноҳияҳои вилояти Соғд беш аз 900 тонна маводи хӯрокворӣ, доруборӣ ва таҷҳизоту лавозимоти тиббӣ ба маблағи 6,5 миллион сомонӣ ва маводҳои безараргардонӣ фиристода шуд. дар доираи таваҷҷӯҳу ғамхориҳои пайвастаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон тавассути корвони мошинҳои пурбор ба 18 шаҳру ноҳияҳои вилояти Соғд ҳамчун кӯмаки пешвои миллат барои кормандони соҳаи тиб ва беморони мубталои сирояти нави коронавируси COVID-19 маводи хӯрокворӣ аз қабили орд, биринҷ, равған, макарон, шакар, картошка, сабзӣ ва пиёз, инчунин ба миқдори зиёд дорубориву лавозимоти зарурии тиббӣ аз ҷумла либос ва айнакҳои муҳофизатии тиббӣ, ниқоб, дастпӯшак, маводҳои безараргардониву беҳдоштӣ ва дигар воситаҳои техникии тиббӣ дастрас карда мешавад. таври қаблан хабар дода шуд барои ба таври шаффоф, мақсаднок ва суроғавӣ дастрас намудани маводи хӯрокворӣ ва дорубориву лавозимоти тиббӣ, инчунин маълулҳои безараргардониву таҷҳизоти тиббӣ ба тамоми шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ аз ҳисоби аъзои ҳукумати мамлакат, кормандони масъули дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ва ситоди ҷумҳуриявӣ оид ба пешгирии паҳншавии бемории коронавирус COVID-19 гурӯҳи корӣ таъсис дода шуда барои саривақт ва мувофиқи таъинот дастрас намудани кӯмакҳои пешвои миллат ба мардуми мамлакат вазифадор гардиданд. дар маҷмӯъ иқдомҳои башардӯстона ва ташаббусу тадбирҳои хайрхоҳонаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ин рӯзҳо барои дастгирию кӯмак ва ҳавасмандгардонии кормандони соҳаи тандурустӣ, тақвияти тадбирҳои пешгирӣ аз паҳншавӣ ва муолиҷаи саривақтии беморони гирифтори коронавируси COVID-19 ва пурзур намудани чораҳои зидди эпидемикӣ дар шаҳру ноҳияҳои мамлакат ниҳоят иқдоми муҳим ба ҳисоб меравад. ба ҳолати 16 майи соли 2020 дар муассисаҳои табобатии мамлакат 4326 нафар зери назорати табибон қарор дошта, 1322 нафар бо ташхиси сирояти коронавирус ошкор гардиданд. 36 ҳолати фавти шаҳрвандон аз ин беморӣ ба қайд гирифта шудааст. дар як шабу рӯзи охир 414 нафар пас аз гузаронидани ташхису муоинат дар ҳолати қаноатбахш аз муассисаҳои табобатӣ ба хона ҷавоб дода шуданд. вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон аз сокинони мамлакат эҳтиромона хоҳиш менамояд ки бо мақсади пешгирӣ аз паҳншавии бемории коронавируси нав COVID-19 қоидаҳои гигиенаи шахсиро қатъиян риоя намоянд. дар ҷамъиятҳои нақлиётӣ ва терминалҳои мусофиркашонӣ воситаҳои нақлиёт дар иртибот ба пешгирӣ аз бемории сироятии коронавируси нави COVID-19 тавассути маълулҳои кимиёвӣ безарар гардонида мешавад. воситаҳои нақлиёти мусофиркашонӣ ва ронандагон ки дар ҳудуди шаҳри Душанбе ба сокинон хизмат мерасонанд, танҳо баъди безараргардонӣ ба хатсайрҳо ҷалб мегарданд. гузориши Маҳмадалӣ Сафар. тадбирҳои беҳдоштӣ бо мақсади пешгирӣ аз бемории сироятии коронавируси нав COVID-19 дар ташкилоту муассисаҳо, терминалҳои мусофиркашонӣ, ҷамъиятҳои нақлиётӣ ва хатсайрҳои шаҳри Душанбе ин шабу рӯз дар сатҳи зарурӣ амалӣ карда мешавад. қабл аз ҳама воситаҳои нақлиёти мусофиркашонӣ ки дар хизмати сокинон қарор доранд, мунтазам бо истифода аз маҳлулҳо безарар гардонида шуда, ронандагон бо маҷмӯи маводи зарурӣ бахусус маҳлул барои дастон ва маводи гигиенӣ таъмин карда мешаванд. кормандони хадамоти давлатӣ назорат ва танзим дар соҳаи нақлиёт дар ҷамъиятҳои нақлиётӣ, корхонаҳои нақлиётӣ, терминалҳои нақлиётӣ корҳои назоратиро пурзур карда истоданд. ҳама рӯза пеш аз баромадан воситаи нақлиётӣ кормандони хадамоти давлатӣ назорат ва танзим дар соҳаи нақлиёт дар ҷамъиятҳои нақлиётӣ назорат мебаранд. яъне барои безарар гардонидани воситаи нақлиёти мусофирбар, барои дезинфексия кунонидани воситаи нақлиётӣ ва ронандаҳои воситаи нақлиётӣ бояд ки бе ниқоб дар корхона фаъолият накунанд, дар
хатсайро фаъолият накунанд ва мусофироне ки бениқоб дар дохили воситаи нақлиёт савор мешаванд, яъне дар омаданашонро манъ карда мешавад, пешгирӣ карда мешаванд. давоми рӯз дар ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди талку персия тамоми воситаҳои нақлиёти мусофиркашонӣ то 3 маротиба бо маҳлулҳо безарар гардонида мешавад ва ронандаҳо низ дар ин самт масъулиятшиносӣ зоҳир намуда бо худ маводи зарурӣ мегиранд. дохили воситаҳои нақлиёти мусофиркашонӣ бо маводи полиэтилении муҳофизатӣ байни ронанда ва мусофир маҳкам карда шуда, ҳамчунин дар курсиҳо дастурамали риояи қоидаҳои гигиенӣ низ насб гардидааст. дар ин шабу рӯзҳо ҷиҳати пешгирӣ намудан аз касалиҳои сироятӣ дар ҳама ширкатҳо, дар ҳама корхонаҳо корҳои безараргардонӣ гузаронида мешавад. аз он ҷумла дар ширкати як такси ҳам аз тарафи масъулони ҷамъият ҳамарӯза корҳои безараргардонӣ гузаронида шуда, ронандагон бе ниқобҳо ва бе маҳлулҳои спиртӣ мисол ки иҷоза дода намешаванд ва ҳамаи онҳо бо ниқоб ва маҳлулҳои спиртӣ таъмин карда шудаанд. тибқи нақшаи тасдиқнамудаи вазорати нақлиёт, кормандони раёсати хадамоти давлатии назорат ва танзим дар соҳаи нақлиёт дар шаҳри Душанбе дар ҳамкорӣ бо масъулони ҷамъиятҳои нақлиётӣ ва терминалҳои мусофиркашонӣ корҳои безараргардониро пурзур намуда, тариқи навбатдории шабонарӯзӣ дар ин муассисаҳо раванди тадбирҳои беҳдоштиро дар иртибот ба пешгирии бемории сироятии коронавирус ё худ COVID-19 назорат мекунанд. 600 воситаи нақлиёти мусофирбар дар дохили шаҳри Душанбе ҳама саҳар безарар гардонида шудааст ва фаъолиятро идома дода истодаанд ва дар давоми рӯз, яъне аз тарафи кормандоне ки вобаст шудаанд барои безараргардон, кормандони корхонаи нақлиётӣ дар хатҳои сайр, дар охилот, дар терминалҳои воситаи нақлиётӣ, яъне безараргардониро идома медиҳанд. пеш аз баромадани воситаи нақлиёт дар ҷамъиятҳои нақлиётӣ, яъне безарар гардонда мешавад ва дар хати сайр ҳар як хати сайре ки ҳаракат кардаги рафта омад, як рафта омад ба дар охири хати сайр ҳатман воситаи нақлиётӣ безарар гардонда мешавад. аз тарафи вазорати нақлиёти ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҳар як корхонаи нақлиётӣ, яъне барқия бо барқия вобаст карда шудагӣ буданд ва ҳатман бар роҳбарони ҷамъиятҳои нақлиётӣ, яъне огаҳ ҳастанд. дар ҷамъиятҳои нақлиётӣ ҳозир ниқобҳо ва маҳлулҳое ки безараргардонӣ ҳаст, яъне захира кардагӣ ҳастанд. пеш аз баромадани воситаи нақлиёт ба ронандаҳо ҳамин чиз дастрас карда мешавад. бо ниқоб ҳатман дастрас карда мешавад ва маҳлули антисептикӣ безараргардонӣ ба ронандаҳо дода мешавад ки худи ронандаҳо ҳам шахсан дар дохили воситаи нақлиётӣ махсусан безараргардонӣ пас аз фаромадани мусофир безараргардониро ҳатман идома медиҳанд. воситаҳои нақлиёти ҷамъиятӣ ки ҳамарӯза аз онҳо сокинон истифода мебаранд, пурра таҳти назорати қатъӣ гирифта шуда, бо ронандагон барои риояи талаботи санитарию гигиенӣ корҳои фаҳмондадиҳӣ гузаронида мешавад. амалӣ кардани тадбирҳои саривақтӣ бо мақсади таъмини солимии ҷомеа ва бехатарии онҳо аз бемории сироятии коронавирус ба роҳ монда шудааст ки мусофирин низ бояд дар ин самт эҳтиёт намуда саломатии худу атрофиёнро зери хатар нагузоранд. бо риояи талаботи беҳдоштиву гигиенӣ ҳамарӯза дар хатсайрҳо тибқи квотаи тасдиқшуда ҷамъиятҳои нақлиётӣ воситаҳои нақлиёти мусофиркашониро барои хизматрасонӣ ба сокинони пойтахт вобаста намудааст ки қабл аз ҳама бо амалӣ намудани тадбирҳои беҳдоштӣ бехатарии мусофирон таъмин карда мешавад. ин шабу рӯз сокинон аз воситаҳои нақлиёти хурди мусофиркашонӣ ба истилоҳ таксӣ бештар истифода менамоянд ва масъулон барои пешгирӣ аз бемории сироятии коронавируси нави COVID-19 корҳои безараргардониро дар онҳо мунтазам ба роҳ мемонанд. огоҳонидани ронандагони воситаҳои нақлиёти мусофиркашонӣ аз омилҳо ва тадбирҳои пешгирӣ аз бемориҳои сироятӣ имкон фароҳам овардааст ки онҳо дар самти риояи талаботи санитарию гигиенӣ таваҷҷӯҳи ҷиддӣ зоҳир намуда эҳтиёткор бошанд. аз терминали мусофиркашонии Шарқ Транс ки ба шаҳр ноҳияҳои водии Рашт ва минтақаи Кӯло воситаҳои нақлиёт ба мусофиркашонӣ машғуланд, корҳои фаҳмондадӣ ва пешгирӣ аз бемориҳои сироятӣ амалӣ карда шуда, тадбирҳои беҳдоштӣ ба роҳ монда шудааст. дар хатсайрҳои 16 ва 14 воситаҳои нақлиёти мусофиркашониро бо маҳлулҳо мавриди безараргардонӣ қарор доданд ки чунин тадбири беҳдоштиро ҳамарӯза амалӣ менамоянд. дар асоси нақша чорабиниҳои вазорати нақлиёт, фаъолияти кормандони раёсати хадамоти давлатии назорат ва танзим дар соҳаи нақлиёт дар шаҳри Душанбе дар иртибот ба пешгирӣ аз бемории сироятии коронавирус ва ё худ COVID-19 тадбирҳои беҳдоштиро дар ҳамкорӣ бо масъулони терминалҳои мусофиркашонӣ ҳамарӯза мунтазам ба роҳ монда бехатарии мусофиронро дар ин самт таъмин менамоянд. бинандагони гиромӣ, тавре дар оғози барнома иттилоъ додем,
در 140 ماشین تعیینات بارکشانی صبح 16 می از پایتخت مملکت شهر دوشنبه به شهر و ناحیه‌های ولایت سوخت بیش از 900 تن مواد خوراکواری، داروواری و تجهیزات و لوازمات طبی به مبلغ 6.5 میلیون سومانی و موادهای بی‌ضررگردانی فرستاده شد. گزارش خبرنگاران ما. اقدام‌های بزرگ بشردوستانه و تشبس‌های بی‌نظیر خیرخواهانه اساسگزار صلح و وحدت ملی، پیشوای ملت، پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امام علی رحمان این نوبت در شکل کمک برای تمام شهر و ناحیه‌های ولایت سوخت عملی گردید. در 140 ماشین تعیینات بارکشانی صبح 16 می از پایتخت مملکت شهر دوشنبه به شهر و ناحیه‌های ولایت سوخت بیش از 900 تن مواد خوراکواری، داروواری و تجهیزات و لوازمات طبی به مبلغ 6.5 میلیون سومانی و موادهای بی‌ضررگردانی فرستاده شد. در دایره توجه و غمخواری‌های پیوسته پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امام علی رحمان توسط کاروان ماشین‌های پربار به 18 شهر و ناحیه‌های ولایت سوخت همچون کمک سرایت نوی کرونا ویروس کووید 19 مواد خوراکواری از قبیل آرد، برنج، روغن، مکران، شکر، کارتوشکا، سبزی و پیاز، اینچنین به مقدار زیاد داروواری و لوازمات ضروری طبی از جمله لباس و عینک‌های محافظتی طبی، نقاب، دستپوشک، موادهای بی‌ضررگردانی و بهداشتی و دیگر واسطه‌های تکنیکی طبی دسترس کرده می‌شود. طور قبلا خبر داده شد برای به طور شفاف، مقصدناک و سراغوی دسترس نمودن مواد خوراکواری و داروواری و لوازمات طبی، اینچنین محلول‌های بی‌ضررگردانی و تجهیزات طبی به تمام شهر و ناحیه‌های جمهوری از حساب اعضای حکومت مملکت، کارمندان مسئول دستگاه اجرایی پرزیدنت جمهوری تاجیکستان و ستاد جمهوریوی عاید به پیشگیری پنجشنبه بیماری کرونا ویروس کووید 19 گروه کاری تأسیس داده شده برای سری وقت و موافق تعیینات دسترس نمودن کمک‌های پیشوای ملت به مردم مملکت وظیفه‌دار گردیدند. در مجموع اقدام‌های بشردوستانه و تشبس و تدبیرهای خیرخواهانه اساسگزار صلح و وحدت ملی، پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امام علی رحمان در این روزها برای دستگیری و کمک و هوسمندگردانی کارمندان ساحه تندرستی، تقویت تدبیرهای پیشگیری از پنجشنبه و معالجه سری وقتی بیماران گرفتار کرونا ویروس کووید 19 و پرزور نمودن چاره‌های ضد اپیدمیکی در شهر و ناحیه‌های مملکت نهایت اقدام مهم به حساب می‌رود.